салом тамошобинони азиз ва меҳмонони канали мо, хуш омадед ба канали мо. имрӯз 1 январ, ана бинед гирду атроф чӣ хел ҳаво. ана мехемон саҳар кати хестем, ҳози ки кӯдако хоб будан. имрӯз ки ма ҷавобам ай кор намерам, гуфтем бирем як бемор дорем, умра хабар гирӣ. ана иҷа бинед роҳи алафода шабнам гирифтай. шабнам рӯси кати ба фикрам мароз мешава. хе тамошо кунед, ҳаво гарм айнекем 1 январам боша, ҳаво назак гармак. мо ҳозир бояд бирем, тез биёем, кӯдакон нахеста, барое ки бо вақте ки хестанд бо ғам метиҳанд. ҳамин вақт раҳда бисёр мера, бисёр намешинем, бирем хабар бигирем, дарав меоем. тамошо кунед дӯстони азиз, анамиҷа раҳи мо раҳи пеш магазин бинед ки чихе ҳама ҷо холияй, тамоман маршрутка нестай. ба фикрам ки ҳама ирӯз истироҳат кардиянд. бинед магазиноям қариб ҳама маҳкамай. мо фақат як магазини кушода ёфтем, як-ду чӣ гирифтем. ак маршрутка нигоҳ мекунем, мо бояд 14 дашинем, то хонаи ваё 3 та пересадка кати меравем. ҳанӯз бояд 14 биёем, маршруткаи 14 шинем, баъд равем. ҳамин раҳи мо тамоман бемошин намеша ҳар вақт, барое ки иҷа кати 6 та хатсайри ҳамин маршрутка мегзара, 2 таи дига автобус. ҳозир бинед тамоман ҳичи нест, аптекаам кушодагӣ будай. ана дӯстони азиз, хайрият ки мо ёфтем 14:06 инҷада. ҳозир равон мешавем тарафи аэропорт. авҷо бо мефроем я маршруткаи дигада мешинем. бо мо бошед, касе да писандай машмона нишон метам. ами ҳамрӯза видеомонам кӯшиш мекунам фақат ами раҳора шумо да ба навор бигирам, ки бисёриҳо дуран аз ватан мехоҳанд бинанд. марҳамат, бо мо бошед, влог давом дорад. ана подписчикои азиз, тамошо кунед, анаи раҳои тарафи Хитой бозор. пештар ма бисёр меомадам ин тарафо, ай сабабе ки иҷа бозор буд, Хитой бозор буд. айҷа мо материал мегирифтем барои магазин, барое ки либос фармоиш медодем, баъд намихе мефурӯхтем духта. тамошо кунед, ин раҳора хеле буд ки вақте бозора кучондан айҷа хеле буд, ма ин тарафо омадагӣ нестам. барои мо гуфтам нишонтон тиём, шумоям бинед. ана дӯстои азиз, ма қариб расидем, ҳозир мо мефроем. бо баъд аз айҷа бо як маршруткаи дигада мешинем. ва раҳи мо давом дора, бо мо бошед, влог давом дора дӯстони азиз. ана иҷора бинед, ҳама навкорӣ, ҳама бунёд бинед. ана бинед подписчикои азиз, аэропорта, мо ҳозир да аэропорт расидем, фуромадем. иҷара бинед, иҷада мудам камай, мумкин ёям истироҳат дошта бошанд, ҳеҷ кас нест. ин заминора бинеде ях кадай ҳама ҷо, ҳаво гармай, заминора бинед ях кадагӣ. тамошо кунед, медонам ки ҳамаи ғарибо қариб охирон ҷое ки ватан буд, ҳамин вай буд, аэропорт буд, пешаи ватан берун биромадан.
ана бинед худо хоҳа соқу саломат ҳама каса ба ватан баргардед ва боз ҳам дар амира аэропорт бо аэропорта бинед мо маршруткамон омад шиштем равон шудестем. маршруткаи панҷам омад, мо шиштем, баъд омадем дар желмастӣ фуромадем айҷа бо хонаи ёда таксида мешинӣ навоз дуруни таксидаем раҳои ёра гуфтем шумо да сабт кунем бинем шумо ба навор бигирем тамошо кунем. иҷора бинед чӣ хе раҳо тоза хушрӯ анаиҷа мактаб будай и мактаба нав таъмир кардагиянд ба фикрам бинед мактаби ё хушрӯ тозаҳак ана дӯстои азиз мо фуромадем ана бинед чӣ хе намуди зебо гуфти гапо чӣ хе хушрӯ ҳама ҷо хонаи заминира бинед анаи хонада алов кардиян иҷа хунукай ба фикрам нисбатан ба тарафҳои мо ё хунуктарай инҷа мо шиштем кати хешу табор дар сари як пиёла чой ҳар вақт ами вақте меҳмонӣ меоӣ дӯстора мебинӣ хешу табора мебинӣ бо масалан қачақчақ мекунӣ бо дили одам кушода мешава. тамошо кунед дӯстон. подписчикои азиз тамошо кунед ани ҳавли ёяй ҳавли ёй хеле да баландияю тарафи дарвозашон ана инҷа кати лестницаяй тарафи поён мерава хе бинед иҷа ваяй поёнай и тарафш боша баландаям хе ҳавли вақте ки ами ҳавли меброӣ чиқа одамда мисол дилиш кушода мешава кӯдакодам нағзай мо одамои этаж вақте меҳмонӣ меоем ами ягон ҷо хонаи заминӣ беҳад хубай неким да ами хунукӣ заминакиёда ба фикрам мушкилтарай одамое ки заминакиое ки мисол анаи ошхонаошон берундай барое ки хунукай ана бинед офарини гӯдакои иё неким гӯдакои ё гӯдакое ки дар заминиян иммунитети ё зуртарай нисбатан аймо ин аймо калидори хонамон биёянд касал мешан ана иҷа бинед чӣ хеле ки урусо як гап меган ва в гостях хорошо а дома лучше дар меҳмонӣ нағзу не ки хона бо нағзтарай ами барои мо ҳозир хона рафтестем имрӯз мо хабар гирифтем бемормона имрӯз мона гузарондем ай хона чанд бор аллакай телефон кардан ки кӯдако хестиян ай хоб бисёрам нашида будем ами хабар гирифтем камакак чахчах кардем
ина раҳ биромадем. Раҳи асосӣ, вақти асосӣ мора ҳамин да Машуткоҳ гузашту да ҳамин раҳ гузашт. имрӯз ман кӯшиш кардам дӯстони азиз, подписчикони меҳрубон, ба он шахсоне ки мисол ғарибанд, солҳои дароз ватана дидагӣ нестанд, ман кӯшиш кардам ки фақат ҳамин раҳа гирам, нами биноҳои зебо, мисол хонаҳое ки буданд, ҳамора ҳамаша ба навор гирифтам ки шумо тамошо кунед, ба ёд биёред. Одамое ки мисол касе мумкин ки ҳаминҷа пеш хонаи ягон кас боша, ягон ёдоварӣ боша. Барои ҳамон тамошо кунед, лайк монед, подписатсия кунед, мо ҳам хурсанд мешем. боқӣ дар паноҳи худованд бошед то влогҳои оянда. хайр дӯстони азиз. Zawsze, a stanów panowie.